аз 26 то 30 март дар шаҳри Тошканди ҷумҳурии Узбекистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол миёни наврасон таҳти унвони AFL Kids баргузор гардид, ки дар қатори дастаҳои футболи наврасони Узбекистон, Беларусия, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон, инчунин се дастаи Академияи футболи Ювентуси Тоҷикистон ҳам ширкат намуда бо натиҷаҳои шоён ба ватан баргаштанд. ҷоизадоронро зимни бозгашт роҳбарияти Академияи Ювентус, наздикону пайвандон ва мураббиён гарму самимӣ пешвоз гирифтанд. дар мусобиқаи AFL Kids дар Ташкент иштирок кардем. мо сазовор ҷои дуюм гаштем. ман хеле хушҳолам, ки дар ин хел мусобиқаҳо иштирок кардем. ташаккур ба мураббиёнамон, ки моро ин хел дастгирӣ мекунанд ва хеле мусобиқаҳо ташкил мекунанд. Сарче малака як 6 моҳ шудам ҷа машқро тамрин мекунад. Мана сафар доштам ба ҷумҳурии Узбекистон, рафта ҷои сеюма гирифтам. Ҳама бисёр розӣ ҳастем, ки аз ҳама хел шароитҳое, ки дар ҳамҷа ташкил кардан, кӯдакҳоя тарбия кардан, аз ҳама пеш дуюм дараҷаи касбӣ ва дараҷаи тамринҳо ино бисёр олӣ. дар ҳамон мусобиқае ки дар Тошканд гузашт, ҳамон ҷо ҳам ҳатто ҳамин масъала дард шуд, ки сатҳу сифати бозии Академияи Ювентус аз онҳо бисёр фарқ мекардааст. дар AFL Kids дар шаҳри Тошканд наврасони соли таваллудашон 2013 Академияи Ювентус миёни 12 даста ҷои сеюм, миёни наврасони соли таваллудашон 2012 дар гурӯҳи нуқра зинаи дуюм ва миёни наврасони соли таваллудашон 2011 ҷои сеюмро ишғол намуданд. ман дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок кардам. ман 5 гол задам, 5 ассист кардам. ғайр аз ин, футболбозони тоҷик дар 9 рақобат беҳтарин бозигари бозӣ эътироф шуда. дар ҳар се категория футболбозони Академияи Ювентуси Тоҷикистон беҳтарин бозигари мусобиқот эълон гардиданд. Это был мой первый турнир, международный турнир за Академию Ювентус. Я стал самым лучшим бомбардиром в турнире, забил 6 голов. бори аввал аст, ки бачаҳо дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ ширкат мекунанд. аз ин рӯ барои онҳо ин ҳам таҷриба гардиду ҳам имкони хуби сайқал додани маҳорати варзишӣ. чунки дар мусобиқаи AFL Kids беҳтарин дастаҳои наврасони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ширкат доштанд. ба андешаи мураббиён натиҷаи ба даст омада боиси ифтихорист. ман дар мусобиқаи Узбекистон иштирок кардам, дар мусобиқаи AFL Kids ва дуюм ҷой гирифтам, командам дуюм ҷой гирифт ва ман бозингари беҳтарин шудам ва мехоҳам, ки дар оянда анхел чемпионатҳо иштирок карда бошам ва бозингари беҳтарин шавам. Такого рода турнира он был первый раз, и для наших детей, для нас, родителей, это очень был волнительный для родителей, потому что мы переживали. Дети первый раз поехали одни, но я выражаю свою огромную благодарность всем сотрудникам, администрации, руководителям, тренерам команды «Ювентус» за организацию данного мероприятия, за поддержку, за подготовку именно молодых маленьких специалистов, маленьких спортсменов. ин шурӯи кор аст. ҳамакнун дастпарварони Академияи Ювентуси Тоҷикистон ба мусобиқаи байналмилалӣ, ки дар шаҳри Турини Италия баргузор мешавад, омодагӣ мебинанд.